лола ғуломова ба ин расмҳо ки аз давраҳои гуногуни фаъолияти меҳнатии ӯ аксбардорӣ шудан назар намуда айёми ҷавонӣ солҳои донишҷӯӣ ва солҳои фаъолияти кориашро дар вазифа ва самтҳои гуногун пеши назар меорад. ман соли 1981 донишгоҳ институти хоҷагии қишлоқ факултети ҳамчун иқтисодчӣ ташкилотчӣ донишгоҳро хатм кардам. албатта баъди хатми институти хоҷагии қишлоқ ҳамон давра колхози ба номи Томин буд. ноҳияи Восе маро ба ҳамин ноҳияи Восе равон карданд. албатта ман кори худро фаъолияти кории худамро соли 81 аз иқтисодчии колхози ба номи Томин сар карда то баъд аз он ҷонишини сариқтисодчӣ ва соли 85 ман котиби якуми комитети камсамолии ноҳия интихоб кардам то соли 88. баъд аз ӯ ба соли 88 то соли 90 дар мактаби олии партиявии шаҳри Расои Лабидон пас аз хатми мактаби олии партиявӣ омада инструктори шуъбаи кадрҳои комитети партиявии ноҳияи Восе шуда кор кардам ва то соли 2002 баъд аз он ҳамон давра сардори хадамоти муҳоҷирати ноҳияи Восе. пас соли 2007 ҳам вақт сардори шуъбаи агентии давлатии сардори шуъбаи агентии шуғли аҳолии ноҳия ва соли 2010 то соли 2018 то моҳи июни 2018 8 сол муовини раиси ноҳия шуда кор кардам. ман аз он ифтихор мекунам ки албатта аз камсамол котиби якуми камсамол вазифаҳое ки ман кор кардам фаъолият кор кардам аз он ифтихор мекунам ки аз котиби якуми камсамоли ноҳияи Восе то 8 соле ки муовини раиси ноҳияи Восе кор карда омадам то ин ҷониб то ҳамин соли 2018 моҳи июни соли 2018 албатта ифтихор мекунам ки бенуқсон албатта кор кардам фаъолият кор кардам. Маълима Ғуломова аз давраи корие ки аз зинаҳои аввале ки зина ба зина мераванд ин яъне ки ба болоравии мансабӣ ҳастад. ҳамаи инҳо ки мисол мо дорем дар барномаи худ аз тарафи барномаи давлатӣ ҷобаҷогузории кадрҳои лаёқатманд ҳисоби занону духтарони ҷавон ин дар ҳамон доира омадааст ки зан бояд ки зина ба зина боло рафтан ё ки лаёқатманд шидан дар ҳамин зинаҳоро аз худ кард Ғуломова аз худ кард яъне ки то ҳамон зинаҳои баланд расидан ки ва ё аз зинаҳои баланд бо муваффақият бо сарбаландона ба нафақа баромаданд. ин ба ҳар як шахс муяссар гардида намешавад ки дар мансаби муовини раис будан ба нафақа баромадан аст. дар фаъолияти меҳнатиаш ҳамроҳи шахсиятҳои маъруфи арсаи меҳнат кор кардааст. дар ин акс ҳамроҳи қаҳрамони меҳнати социалистӣ Миралӣ Маҳмадалиев мебошад. таҷрибаи шахсиятҳои кордидаро омӯхтааст. дар даврае ки ман кадри ҷавон будам котиби якуми камсамоли ноҳия кор мекардам ман албатта аз таҷрибаҳои бои шодравон бобои Миралӣ Маҳмадалиев, Абди Авазов ки дар ҳамон давраҳо чӣ қадар хайваё шахсҳои кордон буданд. мо рафта аз ҳамоно кор меомӯхтем. дар ҳамон давраҳо мерафтем мо намояндагӣ мекардем. мо гарчанде ки намояндаам уполномочен будем яки шахсони кордон буданд онҳо нисбати мо кори худшона дар ҳамон раисои колхоз буданд корҳои худшона бештару хубтар медонистанд яке ба ҳама ин нигоҳ накарда аз ҳамон давра комитети партиявии ноҳия вазифадор мекард ки ҳар як аъзои бюрои комитети партиявии ноҳия бояд ки дар ҳар як колхоз уполномоч намоянда боша яке моро вобаста мекарданд. ман дар ҳамон давраи корим ман дар ҷамоати бобои Миралӣ Маҳмадалиев уполномоч будам. дар даврае ки бо ҷамоати ки колхози Москва мегуфтанд ҳамон давра дар бобои Абди Аваз шодравон бобои Абди Аваз раиси колхоз будам. дар ҳамон давра уполномоч будам. ҳак ман чӣ гуфтани ман албатта 5 сол бо дар колхоз кор кардагӣ будам. ман аз соҳаи кишоварзӣ огаҳӣ доштам.
пахта нисбати пахтаву чӣ огаҳӣ доштем хай ки ба ҳар нави таҷрибаҳои мо барои ҳеҷ набуд дар пеши он шахсони кордон боз мо бисёртарак хай таҷрибаҳои кории худмона аз шахсони кордон меомӯхтем ҳаракат мекардем нигоҳ мекардем саид қувват ки аз ҳама хоҷагии калхози дурдастарини киров дар ҳамон давро мо дар ҳамон ҷо палнамоҷ будем ҳар як рафтор кирдор чӣ хеле марди кордон буд мо дар ҳар куҷое ки кор кардем дар ҳар як калхоз буд дар ҳар як ташкилоти муассиса дар ҳар куҷое ки кор кардем албатта мо аз шахсони кордон бо кор омӯхтем мо аз саҳар соати 6 саҳар мехестем то соати 11 шаб дар ҳамчунин ҳамон вақта колхози ба номи томин иқтисодчӣ ки шуда кор мекардам албатта аз сар то бегоҳ кор мекардам ман бо роҳбарони бисёр як кордону бо роҳбарони сиёсатмадору кордон ки фаъолияти кори худро оғоз кардам ман фикр мекунам ки ҳар як мушкилот ҳар як проблема ва мушкилотое ки мешид барои ман қин набуд осон буд барое ки ман таҷрибаи калони корӣ доштам ман ҳар як коре ки мекардам аллакай ман чӣ мегӯям ягон барои ман танқисӣ набуд мушкилӣ набуд аз уҳдааш ман фикр масъулияти вақте ки шахс агар масъулияти баланд ҳис кунад албатта ҳама кор иҷро мешавад вақте ки шахс бепарво бошад масъулият ҳис накунад кор кардан барои он хел кадро қиинтар аст дар вазифаҳо ишғол намуда кӯшиш кардааст ки аз таҷрибаи давлатҳои пешқадами дунё дар самти хизматрасонии иҷтимоӣ истифода намуда онро дар маҳал ҷорӣ намояд дар ноҳияи восеъ аввалин маркази будубоши рӯзона барои таомбахшии кӯдакони имконияташон маҳдуд бо дастгирии ӯ ташкил карда шудааст боз аз он ифтихор мекунем ки дар ҳақиқат дуруст ки боз мо дар ҳамин ҷо вақте ки ман кор фаъолият мекардам бисёр ҷоҳо мерафтам медидам ки ҳамин кӯдакони маъюб дар хонаҳо умуман азоб мекашанд падару модарони онҳо барои нигоҳубин эҳтиёҷ доштанд ҳамаи аминро ба эҳтиёт чӣ гирифтам ман албатта бо тавассути дӯстони худ ё рафиқон дӯстони худ албатта дар ҳамин ноҳия маркази кӯдакони имконияташон маҳдуди ситораро таъсис додем ки мана бибинем ки имрӯз фаъолият карда истоданд дар ин ҷо кӯдакони имконияташон маҳдуд омада дар ин ҷо мисол дар ин марказ ман таълиму тарбия мегирам лола ғуломова дар ду системаи давлатдорӣ кору фаъолият намудааст дар ҳар ду давра ҳам дар вазифаҳои масъул корҳои роҳбарикунанда кор кардааст ман фикр мекунам ки дар ҳамон даврае ки ман кор мекардам ман ҳамин хел коре мекардем ки хай саҳар соати котиби якими комитети комсомолии ноҳия будем саҳар соати 6 мегуфтанд ки комсомол аз ҳама чӣ дуртарин мақсад соҳаи чорводорӣ барое ки соати 6 саҳар ҳар рӯза мо соати 6 аз олимтои кори худро сар мекардем барои мегуфтанд ки бояд ки мо комсомола аз ҳама ақибмондатарин участкҳое ки бошад бояд ки комсомол пешсаф бошад территория фермаи ма дар чӣ буд олимтой буд рафта саҳари соати 5 мехестем аз хоб дар соати 6 аллакай дар фермаи олимтой будем ва баъди кор бо соати 5 то соати 12 шава мо дар ҷамоати аз ҳама ақибмондатарин ҳамон давраҳои солҳои пеша ҷамоати худоёи раҷаб буд ки дар ҳамон давра мо дар ҳамонҷо масъалаи пахта қатъи мақсад оиди чиниши пахта хай ӯ давро дар намояндагӣ палнамоҷ будем кор мекардем ман фикр мекунам ки мо вазнинтарин даврода хай бо кор кардем омадем ин давро ҳам барои ман қадар вазнин накашид барои вазнин набуд барое ки ман аз кори худро оғоз кардам ё мумкин ки масъулияти баланди ман буд ки ман мисол ба як чӣ мегӯям масъулият ҳар як супорише ки мешид ман ҳамон вақт ҳаракат мекардам аз аввал аз оғози корам то дар вазифа буданам ман ҳамин супориша медоданд ман бемасъулият ҳис намекардам ман ба як тамом чӣ мегӯям як ҳиссиёти баланд ба як масъулияти баланд ман ҳамин вазифаи худро иҷро мекардам ва фикр мекунам ки дар ду даврае ки ман кор кардам даврода ҳар як супоришо мешид ҳар як корое мешид ман озодона иҷро мекардам ҳамчун зан сиёсатманд буданд дар доираи сиёсат
пешрафт доштанд, кору фаъолият доштанд, ба қобилияти корӣ ба сиёсатмандӣ буданшон, ба зан буданшон нигоҳ накарда дар қатори мардҳо баробар кору фаъолияти пешбурди сиёсати худро аз худ карда метавонист. яъне ки дар сиёсати имрӯзаи мо ҳамчун роҳбар зан сиёсатманд буд ки дар ҳама доираи фаъолияти кории худаш дарҳол кор ва вазифа ёки аз ӯҳдаи худ баромада метавонист, ёки коре ки вазифадор мекарданд, масъул буданд, иҷрокунанда дарҳол кор иҷро мешуд. дар самти тиҷорат фаъолияти соҳибкорӣ таҷрибаи калон дорад. соҳибкоронро дастгирӣ мекунад. бо маслиҳати ӯ ва дастгирии ташкилоти байналмилалӣ ПРООН лоиҳаи паст кардани сатҳи камбизоатии занони деҳот бо истифодаи гармхона занон ва духтарони деҳот ба кор ҷалб гардиданд. дар деҳаи 14 ҷамоат деҳоти тугараки ноҳияи восеъ 2 гармхона сохта шуда занон ва духтарони бекори деҳотӣ соҳиби ҷойи кор гардиданд. ман ҳаракат мекунам ки ҳозир тавассути озмунҳо ҳастааст. мана бибинем ки ба наздики ҳозир мумкин озмун эълон шавад барои кумитаҳои маҳал, ки дар ҳар як маҳал кумитаҳои маҳал мушкилотҳо ҳаста, проблемаву мушкилотҳо ҳаста. умуман ман мақсад дорам ки тавассути анамин ташкилоти ҷамъиятии Дунёи умед барои мардум кӯмак расонидан, барои ҳалли мушкилотҳои мардуми иҷтимоӣ кӯмак расонидан аст. лола ғулом ва дар самти паст кардани сатҳи камбизоатии занони деҳот тавассути ташкилоти ҷамъиятии Дунёи умед саҳми арзанда гузоштааст. ин ташкилоти ҷамъиятиро ӯ ташкил намудааст. яке аз лоиҳаҳои амалӣ намудааш ҷалби занон ба парвариши занбурпарварӣ мебошад. мо тавассути ҳамин ташкилоти ҷамъиятии Дунёи умед лоиҳаи мо муваффақ шид. 100 оилаи занбур харидорӣ кардем ва дар ин лоиҳа мо 21 нафар занро барои омӯзиш, барои оилаҳои ки аз ҳисоби камбизоатҳо, оилаи камбизоат ва оилаҳои муҳоҷире ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ рафтанд, солҳои тӯлонӣ барнагаштанд, ба онҳоро дарс омӯхтем ва соҳиби оилаҳои занбур кардем ки шумо албатта аз ин огаҳӣ доред. тавассути мана телевизиони шумо албатта мо онҳоро ба навор гирифтем ва ба ҳар як кадоми баъди омӯзиш ба ҳар як кадом оила ба 21 оила оилаҳои занбур барои дар оянда мисол ташкил кардани оилаҳои занбур онҳо мисол ҳамчун соҳибкор онҳо 2 оилаи занбурро гирифтанд. имрӯзҳо онҳо анами оилаҳои занбурро аз 2 ба 8 оила расонданд ки албатта дар ҷамоати Абдиавазов, ҷамоати Шаҳрак, ҷамоати Тугарак ки мақсад ҳамаи анамин 21 нафар зан машғул ҳастанд бо соҳибкорӣ ба парвариши оилаи занбур. самти дигари фаъолияти ин зани кордида соҳаи хоҷагидорӣ мебошад. баъди ба нафақа баромадан роҳбари хоҷагии деҳқонӣ ба номи Сиёвушро пеш мебарад. 15 гектар замини обиро самаранок истифода менамояд. дар масоҳати 8 гектар пунбадона киш намудааст. бо вуҷуди номусоид омадани боду ҳаво ҳосили пахта бад нест, мегӯяд ӯ. хароҷотҳоро мепӯшонад. барои азёни хоҷагӣ шароитҳои мусоид фароҳам овардааст. агар мо заминро самаранок истифода барем, албатта замин ҳам мехӯронад, ҳам мепӯшонад. мо албатта дар ҳамин замини хоҷагии деҳқонӣ пахта мекунем, помидор, бодринг, мақсад гандум ки албатта мо ин барои ҳар як оила албатта фоидаи калон дорад. мо орд намехарем мақсад ва вақте ки мисол пахтаро мисол истеҳсол мекунем, мана ин маблағе ки аз ҳисоби пахта мешавад барои буҷаи оилара мисол барои оила ин як буҷаи калон аст. аз ин мо болои дастархони худро ором метаем. мақсад ки бо дасти ягон оилаҳои камбизоат ятима мегирем ва бо ҳамин хотир мо машғул ҳастем барои парвариш кардани замини пахта. мо барои ҷалби барои оқилонаву самаранок истифода бурдан бештар занҳоро ҷалб мекунем, маблағгузорӣ мекунем ки занҳо дар ҳамин хоҷагии деҳқонии мо албатта бисёр як бо дастгирӣ мекунем. албатта онҳо бисёр як чӣ мегӯянд доранд ки омада
таваҷҷӯҳ доранд ки омада дар ҳамин хоҷагии деҳқонӣ кор кунанд. ҳаминҷа қайд кардани ҳастам ки агар шахс хоҳиш дошта бошад, агар масъулият дошта бошад, албатта ҳамаи зан боз ман фикр мекунам ки зан ҳар чӣ ки хоҳад хоҳа агар аз дасташ меояд. Гуломова аз фаъолияти кории худ дар соҳаи хизматам будан, дар соҳаи давлатам будан, дар соҳаи тиҷоратам будан. Зан ҳамчун тиҷораткор ҳам буд. Ин ҳам дар баробари мардҳо бар зан буданаш дар баробари мардҳо ба тиҷорату сиёсату кору фаъолият пешбурди худаш қобилият буд. Иам як завқ буд, меҳр буд, дасти дил нияти пок буд ки ба ҳамин зинаҳои баланд Ғуломова рафтан расидан. Иам як пешравӣ буд. лола ғуломова хислати ташкилотчигӣ дорад. Дар ҳамаи чорабиниҳои сатҳи ноҳиявӣ ва вилоятӣ масъулияти баланд дорад. ин наворҳо аз ташрифи сафири ҷумҳурии русия дар тоҷикистон ба ноҳияи восеъ мебошад. занони чакамбуши доиранавоз, меҳмоннавоз, аъзоёни гурӯҳи ҳунарии бибиҳо мебошанд ки бо иқдоми лола ташкил шудааст. бо чеҳраи гарму самимонаи тоҷикона бо сценарияи лола ғуломова чорабиниҳоро дар сатҳи баланд мегузаронанд. дар самти рушди ҳунарҳои мардумӣ бошад. дар миқёси вилоят аввалин шуда ансамбли духтарони дуторнавозро ташкил намуд. ҳамин тавр ҳамаи ташаббусҳои занон ва духтаронро дастгирӣ мекард. заноне ки дар хона менишастанд, албатта ҳаракат кардем ки ба ҳунарҳои миллии онҳоро эҳё кунем. Шарипова Мушарриф мана бинед аз ҷамоати Худоё Раҷаб, зани бисёр фаъол ки ҳамаи ҳунарҳои миллии онро мақсад дар тамоми ҷумҳурӣ медонанд. Шарипова Мушаррифро мешиносанд. албатта ман дар давоми чӣ фаъолияти кориам ё чӣ дар давоми ман ин ки ҳозир синни ниҳоӣ ҳастам, аз кори худ розӣ ҳастам. дар чӣ бигӯям хислате ки мисол ҷалб кардан аз тарафи хо зан хо мард хо ҷавон мешуд, дар ҳол як кори фаҳмондадиҳӣ дошт ки ҷалби ҳамун шахсият буд ки фарз кардем ки ҳамин масъала доир ба маънавиёт аст, ин масъала доир ба тандурустӣ аст ё ки ин масъала ба маориф вобастагӣ дорад. ҳамин масъалагузориро дар ҷош пайваст мекард ё ҳаллу фасл мекард, ҳамун диққати ҳамун шахсиятро ба худ ҷалб мекард. дар фаъолияти корияш шогирдони зиёде тарбия намудааст. дар интихоб ва ҷобаҷӯгузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занон ва духтарон дар ноҳияи восеъ солҳои 2010-2018 мавқеи калон дошт. ман аз он ифтихор мекунам ки шогирдони хубтару беҳтар тарбия кардам. ман шогирди ман ҳозир сафири Эрон Неъматулло Эмомов, Маҳмадалӣ Раҷабов сафири Турсия. хоб шогирдони беҳтар мана мудири шуъбаи маорифи ноҳия Орипов, хоб раиси ҷамоати шаҳра Гулмадова, мудири шуъбаи кору ва занони оилаи мақомоти иҷроии ҳакимияти давлатии ноҳия мана хоб Абдулҳақова. хоб шогирдони зиёде тарбия кардам. ҳамун супорише ё ки иҷроое ки буд аз рӯи сиёсат ки дар доираи қонунгузорӣ дар доираи фаъолияти корӣ кори имрӯзаро ба фарду намегузошт, дарҳол иҷро карда мешуд аз тарафи Ғуломова. ин хислатҳо ба ман хеле писанд буд ки ман меомӯхтам ки ҳамин кору фаъолиятҳое ки мисол Ғуломова доштанд амино бисёртар баҳравар гардам ки аз худ кунам. ҳамин фаъолияти корӣ ҳамун дар ҳамин пешрафти фаъолияти кории Ғуломова дар ҳамун буд ки супориши аз тарафи роҳбарият мешуд, дарҳол дар сатҳи аввал иҷро мешуданд. ташкилотчигӣ буданд ки дар сиёсат дар маънавиёт мисол кору фаъолиятшона пеш мебурданд. аввал ташкилотчигӣ мисол хуб буд. имрӯз дар ҷомеа занон ва духтарон ба мисли лола ғуломова метавонанд дар кору фаъолияти меҳнатӣ муваффақ гарданд. барои ба ин ҳадаф расидани онҳо имкониятҳои хуб мавҷуд мебошанд. ман фикр мекунам ки агар зан ҳар як зан вобастагӣ аз зан худаш вобастагии калон дорад ки агар зан нисбати худаш мақсад зани бояд ки чақон бошад, масъул бошад, мақсад зани покдоману поквиҷдон бошад, обрӯ эътибор дошта бошад. ман фикр мекунам ки барои зан пеш аз ҳама анамин чизе ки лозим аст, бояд ки мо рафтору кирдори хуб дошта бошем.
вақте ки дар вазифаҳо мисол бовар мекунанд моро ба ҷои кор ба вазифа мегузоранд, бояд мо масъулияти баланд ҳис кунем. вақте ки шахс масъулияти баланд ҳис мекунад, ма фикр мекунем ки аз уҳдаи ҳамаи кор мебарояд. агар масъулият ҳис кунем, лекин агар мо масъулият ҳис накунем, ма фикр мекунем ки як кори осонам боша, агар масъалатгузорӣ кунанд, аз уҳдаи ҳамин корам намебароянд. лола ғуломова ба нафақа баромада бошад ҳам аз фаъолияти меҳнатӣ дур намешавад. тавассути ташкилоти ҷамъияти дунёи умед дар ҳамкорӣ бо ташкилотҳои байналмилалӣ оиди мушкилотҳои занони деҳот ва роҳҳои ҳалли онҳо лоиҳа навишта дар пайи амалӣ гардидани онҳо мебошад.